салому дуруди бепоён дӯстони азиз, худованд нигоҳбони ҳар як хатми шумо боша. Имрӯз мо қарор дорем дар метрои Тиёплистан дар точкаи ҳиҷомаи тоҷикон, ҳиҷомае ки ҳаст дар 4-ум этаж, иншаалло эскалатора меброи сразу аз дасти чап, баъд бо дасти чап то охира иншаалло мерем. нишон метем ки чӣ хела шароити корхона. уҷе соат қариб 10 шабай, мақсад уҷе мо позна камера кардесем, ягон кас нест, аммо иншоалло дар уҷа одам ҳаста, иншоалло биё рафтем. Хуб дӯстони меҳрубон, ин тоҷикон ҳиҷома, почтакси, фитабошка ҳамаст мақсад задагиян дар 2-м этаж, 3-м этажам ҳамчунин задагия, яъне ки нишон додани раҳ ба тоҷикон ҳиҷомаи моро омадан. дӯстони азиз, ин ҳамчунин точкаи тоҷикон ҳиҷомаимон дар Тиёплистан дар 4-ум этаж. дӯстон, ин плакат, ин сертификатошон, доруҳошон иншаалло, яъне ки ба тамоми шаҳрҳоро равон мекунанд ба воситаи почта, ба воситаи мақсад агар дар территория бошед ба такси қатъи равон мекунанд. доруҳо барои хунукзадагӣ ба тамоми дардҳоро иншоалло ҳастай. мӯи сар, хунукзадагӣ, гирдав, простатит, хулоса ҷойи намозҳо, оби замзам, доруҳо, тамоми намуд ҳастанд, тасбеҳҳо. ҳамчунин дӯстои азиз, як ҷой бигем зад аждани ҷои доруҳошон иншаалло ва дар он медорем ҷои ҳиҷомаро мебинем. Салому алайкум. хуб, ҳамчунин ӯдурмаде ҷои ҳиҷома дӯстони меҳрубон ҳаста. акай Миралӣ, акай Шералӣ даҳанҷа ҳастанд. фитабочка, ин ҳамчунин эмблемаҳо, ин ҳамчунин плакатҳо задагӣ иншаалло бо чӣ мегӯям ба тамоми санъат ина иҷа бо мекӯна тамошо мекунед. хулоса ҳамаи хизматрасонӣ бо сатҳи аълое. рақамошо дар рӯи экран мемонам дӯстони азиз. 926 921 1617. ҳамин номеро фарқ кунед ки мақсад ай Люблино отдельно, ай Тиёплистан отдельно, ай Проспект Мира отдельно, яъне ки ҳар кадомаш ҳар гунаҳан, ахиро 1617. ба он хотир тоҷикон ҳиҷомаи мо хусусан ин рекламаи мо барои чи аст? Барои Тиёплистан 926 921 1617 дар 4-ум этажи торговый центр Тиёплистан дар Вешаво. иҷа чанд Вешавой комплекс. Вешавой комплекс дар 4-ум этажа иншаалло. ҳамас чӣ мегӯям санъат штати фитабошка. обши нарх навош чанда? 2500 рубл. 2500 хати ҳамаи масъала. Агар бо фитабошка накунанд чи? 2000. 2000 фитабошка накунанд. хуб, дар хизмати шумо мардуми мусалмон, бародарони худмо, худованд нигоҳбонтон дар ҳаққи мо дуогӯ бошед ки чӣ мегӯям сафар дорем. агар шояд ин видеорам кам дар паси баъзе видеоҳо мепартом. ба ҳамин хотир ҳамчунин бо авиакасса дорам. ҳамин акай Шералӣ, ин авиакассаш Азия 995 35 55 87 иншаалло ба тамоми шаҳрҳо билетошон ҳастанд. худо нигаҳдортон, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед ки беморимонро худованд шифо кунад. ассалому алайкум.